рушди соҳаи саноати металлургӣ таъмин гардида корхонаҳои нав ба кор дароварда шуданд, ки дар ин замина истихроҷ ва коркарди маъдан то ба ҳадди ниҳоӣ расид ва ин иқдом дар рушди иқтисоди миллӣ ва таъсиси ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ натиҷаи дилхоҳ ба бор овард. хусусан дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ин раванд вусъати бештар пайдо кардааст. дар заминаи эълон гардидани солҳои рушди саноат дар мамлакат аллакай татбиқи нақшаҳои мукаммал барои бунёди корхонаҳои саноатӣ оғоз гардида дастовардҳо ба қайд гирифта мешаванд. имрӯз ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавзеи Кончочи ноҳияи Айнӣ бо гузоштани санги асос ба бунёди корхонаи нави металлургӣ ва корхонаи афинажи тиллои ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Талко Голд оғоз бахшиданд. Оянда бо бунёди ин корхона боз зиёда аз 500 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин мешаванд. гузориш дар ин хусус. 14 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавзеи Канчочи ноҳияи Айнӣ бо гузоштани санги асос ба бунёди корхонаи нави металлургӣ ва корхонаи афинажи тиллои ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Талко Голд оғоз бахшиданд. иттилоъ дода шуд, ки ин ду корхонаи нав дар давоми як сол бо сатҳу сифати баланд ва муҷаҳҳаз бо хатҳои технологии муосир сохта ба истифода дода мешавад. иқтидори истеҳсолии корхонаи нави металлургӣ дар як сол 2 тонна тилло, 15 000 тонна сабикаи сурмаи 99 аз 185% ва 6 000 тонна сурмаи рангаш сафеди 99 аз 10% мебошад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ду корхонаи нави ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Талко Голд истеҳсоли тилло ва сурма то ба ҳадди ниҳоӣ расида бо зиёда аз 500 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин мешаванд. дар раванди корҳои сохтмонӣ ва васлу насби дастгоҳу таҷҳизот бошад бештар аз 1000 нафар соҳиби ҷои кор хоҳанд шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои сохтмони иншоотҳои марҳилаи дуюми коркарди кони Канчоч санги асос гузоштанд ва ин иншоотҳо аз сохтмони корхонаҳои металлургӣ ва корхонаҳои афинажи тиллову сурма иборат мебошад. ногуфта намонад, ки захираҳои сурма зиёда аз 206 000 тоннаро ташкил медиҳад, ки дар таркиби худ сурмаи сафед дорад. ногуфта намонад, ки сурмаи сафед на дар ҳама конҳои ҷаҳон вуҷуд дорад. марҳилаи дуюми лоиҳаи коркарди кони Канчоч сохтмони корхонаи металлургӣ ба ҳисоб меравад, ки сохтмонаш имрӯз оғоз гардид ва ин иқдом баҳри иҷро намудани яке аз талаботҳои асосии роҳбарияти олии кишвар истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ равона карда шудааст. бояд таъкид намуд, ки имрӯз қудрати истеҳсолии корхонаи Талко Голд 10% бозори ҷаҳонии сурмаро ташкил дода, дар ҳолати 2 маротиба зиёд намудани истеҳсолот он ба бузургтарин корхонаи истеҳсоли сурма дар дунё мегардад. дар идомаи сафари корӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мавзеи дашти қозии деҳоти ёрии шаҳри Панҷакен ташриф оварда нахуст хати оби полезиро барои обёрии 200 гектар замин ба истифода супорида ба бунёди боғи нави интенсивӣ оғоз бахшиданд. 14 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мавзеи дашти қозии деҳоти ёрии шаҳри Панҷакен ташриф оварда нахуст хати оби полезиро барои обёрии 200 гектар замин ба истифода супорида ба бунёди боғи нави интенсивӣ оғоз бахшиданд. мавриди зикр аст, ки хати оби полезӣ бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ба гардиши кишоварзӣ ворид кардани 200 гектар замини санглоху бекорхобида дар мавзеи дашти қозӣ аз масофаи 1280 метр кашида шудааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин мавзеъ ниҳоли дарахтони мевадиҳанда шинонида ба бунёди боғи интенсивӣ чормағз
оғоз бахшиданд. бояд гуфт ки ниҳоли дарахтони мевадиҳанда аз ҷумҳуриҳои Туркия ва Узбекистон ворид карда шуда, ҳосили он асосан барои содирот пешбинӣ гардидааст. боғи интенсивии чормағз дар 14 гектар мутобиқ ба талаботи муосири парвариши ниҳолҳо ташкил карда шуда, ба ақидаи мутахассисон ҳосилнокии ин навъи боғҳо 8-10 маротиба аз боғҳои муқаррарӣ зиёд мебошад. тартиби ниҳолшинонӣ дар боғи интенсивии чормағз аз рӯи меъёр байни қатори ниҳолҳо 7 метр паҳноӣ ва масофа миёни ниҳолҳо бошад 5 метрро дар бар мегирад. ба ҳамин тартиб дар 1 гектар 286 бех ниҳол шинонида шуда, ба ҳисоби миёна аз ҳар гектар аз 60 то 80 сентнер ҳосил рӯёнда мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо бо боғпарварону хоҷагидорон суҳбати самимӣ ороста, онҳоро барои бунёд ва нигоҳубини дурусти боғу тогзори нав ва истифодаи босамари замин ҳидоят карданд. дар замини обёришаванда аз ҷониби хоҷагиҳои инфиродии деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент ниҳолҳои дарахтони зардолу, олӯи сиёҳ, себ ва токи ангури кишмиши сиёҳ ва тоифӣ ки навъҳои маҳаллӣ мебошанд шинонида шудааст. бо бунёди боғҳои нав дар мавзеи мазкур зиёда аз 500 ҷойи нави корӣ ташкил карда шуд ки ба ҳар саҳмдор 0 аз 125 гектар замин рост меояд. иттилоъ дода шуд ки барои бо оби полезӣ таъмин намудани мавзеи дашти қозӣ пойгоҳи нави обкашӣ бунёд карда шудааст. корҳои сохтмонӣ дар пойгоҳи обкашӣ моҳи декабри соли 2021 оғоз шуда, паймонкори иншоот, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшон мебошад. барои обёрии заминҳо қубури обрасони фишораш баланд бо қутри 426 мм истифода гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз таҷрибаи боғпарварӣ ва истифодаи босамари замин дар шаҳри Панҷакент изҳори қаноатмандӣ намуда, барои боз ҳам васеъ кардани боғҳои дарахтони мевадиҳанда, аз ҷумла боғҳои интенсивӣ ба хоҷагидорон маслиҳату тавсияҳои судманд доданд. бо дастрас шудани оби полезӣ кишоварзон ҳар қитъа замини ин мавзеъро босамар истифода карда, байни қатори ниҳоли дарахтони мевадиҳанда сабзавоту полезӣ ва хӯроки чорво киш намуданд. мақсад аз обёрии мавзеи дашти қозӣ, бунёди боғу тогзори нав, кишту парвариши зироати кишоварзӣ ва ба ин восита гирифтани то се ҳосил мебошад ки ин тадбири муҳим дар самти таъмини амнияти озуқавории мамлакат мусоидат менамояд. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан карданд. дар намоиш маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ аз ҷумла ғалладона, сабзавоту полезӣ, меваҷот, хушкмеваҳо, асал ва маҳсулоти нонӣ муаррифӣ карда шуд ки бозгӯи самараи меҳнати босамару садоқатмандонаи аҳли заҳмати шаҳри Панҷакент мебошад. инчунин дар намоишгоҳ тухмии зироати кишоварзӣ аз қабили шолӣ, гандум, ҷав ва ҷуворимакка ки навъҳои серҳосили маҳаллӣ мебошад муаррифӣ карда шуд. ба иттилои масъулон дар ҳудуди деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент дар умум 819 хоҷагии деҳқонии ҷамоавӣ ва инфиродӣ мавҷуд буда, масоҳати умумии заминҳои кишоварзӣ 2179 гектарро дар бар мегирад. акнун бо обёрии мавзеи дашти қозӣ тавассути пойгоҳи обкашӣ аз дарёи Зарафшон дар деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент масоҳати боғҳо ва заминҳои кишоварзӣ васеъ мегардад. хоҷагидорон бо истифода аз оби фаровону замини ҳосилхез истеҳсоли маҳсулотро афзун намуда, дар фаровонии бозорҳои истеъмолии мамлакат ва содироти бештари маҳсулоти ватанӣ ба хориҷи кишвар саҳми босазо мегузоранд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавзеи дашти қозии шаҳри Панҷакент фермаи чорвопарвариро мавриди истифода қарор доданд. фермаи чорвопарварӣ аз тарафи соҳибкори ватанӣ Масрур Савриев бунёд карда шуда, дар он 100 сар чорво парвариш карда мешавад ки барои истеҳсоли гӯшт пешбинӣ шудааст. бо таъсиси фермаи мазкур 15 сокини маҳаллӣ аз ҷумла занону бонувони хонашин бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки пас аз парвариши 3-6 моҳа аллакай чорво барои забҳ омода шуда гӯшти хушсифат истеҳсол мешавад ва барои таъмини фаровонии ин навъи маҳсулот бо нархи нисбатан арзон ба бозорҳои шаҳрҳои Панҷакент, Хуҷанд, Душанбе ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ ба фурӯш бароварда мешавад. иқтидори истеҳсолии фермаи чорвопарварӣ дар як сол то 60 тонна гӯшти хушсифат мебошад. зимни
шиносоӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсиси фермаи чорвопарвариро дар шароити афзудани талаботи аҳолӣ ба маҳсулоти гӯштӣ муҳим арзёбӣ карда ба соҳибкори маҳаллӣ барои бунёди иншооти аграрию саноатӣ дар шаҳри Панҷакент изҳори сипос намуданд ва барои боз ҳам рушд додани соҳаи чорводорӣ ба масъулон маслиҳату тавсияҳои судманд доданд. қобили таъкид аст ки дар фермаи мазкур чорвои калони зоти сиёҳ ало ки аз Федератсияи Русия ворид гардидааст нигоҳубин карда мешавад. Ин зоти чорво барои истеҳсоли гӯшт мувофиқ буда тибқи баҳогузории мутахассисон дар давоми 6 моҳи парвариш аз 350 то 400 килограмм вазн мегирад. дар баробари нигоҳубини чорвои зоти сиёҳ ало дар ин ферма инчунин парвариши зотҳои маҳаллӣ ба роҳ монда шудааст. масоҳати фермаи мазкур 0,73 гектар аст ва барои парвариши чорвои гӯштӣ биноҳои алоҳида ва ёрирасон сохта шуда дар онҳо бо риояи меъёрҳои соҳаи чорвопарварӣ шароит фароҳам гардидааст. зимни суҳбати самимӣ чорвопарварон ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати рушди бахши чорвопарварӣ изҳори сипос карда иброз доштанд ки минбаъд низ талош менамоянд дар афзоиши саршумори чорво ва таъмини аҳолӣ бо гӯшти аълосифат саҳмгузор бошанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба маркази шаҳри Панҷакент ташриф оварданд. 14 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба маркази шаҳри Панҷакент ташриф оварданд. дар фурудгоҳи шаҳри Панҷакент пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро фаъолон ва сокинони касбу кори гуногун бо меҳру муҳаббат ва самимияти хоса пешвоз гирифтанд. бар Панҷакенти бостон خوش آمدید ای پیشوا حرفی محبت بر زبان خوش آمدید ای پیشوا وردی زبانی ما بود هر لحظه هر دم این دعا باشید دائم در امان خوش آمدید ای پیشوا خوش آمدید پیشوای معظم ملت با ملک سلطی باستان پیشوای ملت مرحبا نور دیدن تاج سر شکری شما از قدم های شما خورم شود بر دیاری رودکی چون رهنما مرحبا پیشوای ملت مرحبا ای دیاری نام دارم تاجیکستانم توی ای دیاری نام دارم تاجیکستانم توی افتخاری شهریارم تاجیکستانم توی تاجیکستان
در دایره سیاست بنیادگرانه و هدایت‌های راهنمونساز پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر پنجکند به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی کارهای سازندگی و بنیادکاری با سرعت جریان دارند. در دایره سفر کори اسосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар кӯчаи 50-солагии тоҷикистони шаҳри панҷакент бинои муассисаи давлатии таваллудхонаи шаҳрро ифтитоҳ карданд. бинои таваллудхонаи шаҳрӣ барои 80 кат пешбинӣ гардида шароити хизматрасонии тиббӣ ба модару кӯдак мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ба роҳ монда мешавад. бино аз 3 ошона ва таҳхона иборат буда дорои шароиту имкониятҳои нави хизматрасонӣ ба модару кӯдак мебошад. дар таҳхонаи иншооти навбунёд ҳуҷраҳои бойгонӣ, анбори нигоҳдории маводи доруворӣ ва лавозимоти тиббӣ, толори маҷлис ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон ҷойгир мебошад. мувофиқи лоиҳа бинои таваллудхонаи шаҳрӣ аз 6 шуъба иборат буда табибон бо истифода аз таҷҳизоти пешрафтаи тиббӣ ба занон ва тифлони навзод хизмати босифати тиббӣ мерасонанд. дар ошонаи якум шуъбаи қабул, шуъбаи эҳёи калонсолон ва кӯдакон, амалиётхона, хатна ва як ҳуҷраи зоишгоҳи фаврӣ, дар ошонаи дуюм 10 ҳуҷраи зоишгоҳ, эҳёи калонсолон ва дар ошонаи сеюм ҳуҷраи баъди таваллуд ҷойгир аст. корҳои сохтмонӣ дар бинои таваллудхонаи шаҳрӣ аз моҳи июни соли 2017 аз ҷониби идораи сохтмон ва меъмории шаҳри панҷакент оғоз гардида иншооти мазкур дар зарфи 5 сол ҷавобгӯ ба талаботи замони ҳозира сохта ба истифода дода шуд. барои иҷрои сифатноки корҳои сохтмонӣ мутахассисон ва бинокорони маҳаллӣ ҷалб шуда бо ҷои кори муваққатӣ таъмин гардиданд. иттилоъ дода шуд ки бо сохта ба истифода додани бинои замонавии таваллудхонаи шаҳрӣ сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба модару кӯдак беҳтару хубтар гардида барои 120 нафар корманди соҳа аз ҷумла 37 нафар табиб, 57 нафар корманди миёнаи тиб ва 27 нафар корманди хурди тиб ҷои кори нав ташкил шуд. дар маҷмӯъ дар таваллудхона барои муоина ва табобати саривақтии модару кӯдак зиёда аз 40 дастгоҳу таҷҳизоти пешрафтаи тиббӣ мавҷуд аст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид аз шароити арзандаи ташхису табобат ва хизматрасонии тиббӣ ба аҳолие ки дар таваллудхона муҳайё шудааст изҳори қаноатмандӣ намуданд. айни замон дар ҳудуди шаҳри панҷакент 13 шуъбаи таваллудхона дар назди беморхонаҳои минтақавии деҳот мавҷуд аст ки дар онҳо ба сокинон хизмати сифатноки тиббӣ расонда мешавад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар хиёбони ба номи абу абдуллоҳи рӯдакии шаҳри панҷакент меҳмонхонаи панҷакент плазаро ба истифода доданд. меҳмонхонаи замонавии панҷакент плаза дар асоси нақшаи генералии шаҳри панҷакент аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ далер ҳамроқулов бо тарҳи муосир ва мутобиқ ба санъати баланди меъмории миллӣ ва унсурҳои шаҳрсозии замони имрӯза сохта шудааст. пас аз сохта ба истифода додани меҳмонхонаи панҷакент плаза 30 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуданд. мувофиқи лоиҳа бинои меҳмонхонаи навбунёд аз таҳхона ва 6 ошона иборат буда 37 ҳуҷраи люкс ва стандартӣ дорад. дар меҳмонхонаи навбунёд дар як вақт ба 70 мизоҷ хизмат расонда мешавад. ин омил ба ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба шаҳри панҷакенти қадимаи панҷакент махсусан саразми бостонӣ ки 5500 сол таърих дорад мусоидат хоҳад кард. масоҳати умумии бинои меҳмонхонаи замонавии панҷакент плаза 350 метри мураббаъро дар бар гирифта ба симои шаҳри панҷакент зебоӣ зам кардааст. ҳуҷраҳои меҳмонхона бо лавозимоти зарурии рахти хоб, ҷевон, телевизорҳои замонавӣ ва ғайра таъмин гардида ба стандарти хизматрасонии ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. зимни шиносоӣ бо шароити бино президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба иқдоми созандаи соҳибкори маҳаллӣ баҳои арзанда доданд. пас аз мавриди истифода қарор додани меҳмонхонаи панҷакент плаза президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ятимони кул мулоқоти самимӣ анҷом доданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба 100 нафар ятими кули шаҳри панҷакент, ноҳияҳои айнӣ, кӯҳистони масчоҳ, шаҳристон ва диваштичи вилояти суғд ки бо амри тақдир аз падару модар маҳрум мондаанд туҳфаҳои молӣ ва пулӣ тақдим карданд.
имрӯз дар шаҳри Панҷакент асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муассисаи томактабии маърифатпарварро ифтитоҳ карданд. иншооти соҳаи маориф дар заминаи дастгирии ҳукумати мамлакат дар самти фаъолияти бахши хусусӣ аз тарафи соҳибкор Муаззамхон Ансорӣ сохта шудааст. бино аз 3 ошёна иборат буда масоҳати умумии он 2400 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар маҷмӯъ дар кӯдакистон 400 нафар наврас ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. дар муассисаи томактабии маърифатпарвар 40 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. таълим дар муассисаи томактабӣ бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. шароити мусоиди фароҳам гардида ки ба стандартҳои байналмилалии таълим мутобиқ мебошад, имкон медиҳад ки кӯдакон шурӯъ аз даврони якуми таҳсил бо бартариҳо ба омӯзиш фаро гирифта шаванд. имрӯз ҳамчунин дар хиёбони ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакии шаҳри Панҷакент асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази табобати дандон, коргоҳи истеҳсоли мебел ва дузандагиро ифтитоҳ карданд. мутахассисони баландихтисоси маркази табобати дандон дар бинои 6 ошёна ба муроҷиаткунандагон дар шароити муосир хизмат мерасонанд. иншооти соҳаи тандурустӣ дорои таҷҳизоти замонавӣ барои ташхису табобат буда, дар инҷо дар як вақт барои гузарондани ҷарроҳии ҷоғу рӯй, барқароркунӣ, гузоштани дандонҳои сунъӣ ва дигар табобати вобаста ба дандон шароит фароҳам аст. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз имкони фароҳамшуда кормандони марказро ҷиҳати мутобиқ ба талаботи замони кунунӣ ба роҳ мондани хизматрасониҳо вазифадор карданд. коргоҳи мебелбарории Рахш дар доираи амалишавии ҳадафи 4 стратегии мамлакат саноати кунонӣ бо суръати кишвар бунёд карда шудааст. иншоот бо назардошти талаботи муосир ва санъати баланди меъморӣ сохта шуда дар он таҷҳизоти муосир насб гардидааст. коргоҳи истеҳсоли мебел аз толори истеҳсолот, ҳуҷраи корӣ ва нуқтаи фурӯш иборат мебошад. самти асосии фаъолияти корхона истеҳсоли мизу курсӣ барои муассисаҳои таълимӣ, ошхона, меҳмонхона ва дигар иншоот нигаронида шудааст. маркази табобати дандон, коргоҳи дузандагӣ ва мебелбарорӣ дар шаҳри Панҷакент аз тарафи соҳибкор Исфандиёр Шарифов бунёд карда шудааст ва дар ин ҷо дар маҷмӯъ 50 нафар бо ҷои кор таъмин шуданд. дар рӯзи ифтитоҳ маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхона ба таври намунавӣ муаррифӣ карда шуд. коргоҳи истеҳсоли мебел ва духти либос дар доираи эълон шудани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат бунёд гардида барои афзоиши ёфтани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ва оянда таъмини рушди дучанди иқтисодиёт мусоидат мекунад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Панҷакент майдони парчами давлатӣ, гулгашти Исмоили Сомонӣ ва нишони давлатиро ифтитоҳ карданд. 14 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Панҷакент майдони парчами давлатиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. нахуст бо садо додани суруди миллӣ парчами давлатӣ барафрохта шуд.
майдони парчами давлатӣ дар назди бинои маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бунёд гардида ба ҳусни ин мавзеъ зебогии бештар зам менамояд. баландии пояи парчами давлатӣ дар ин гӯшаи диёр 55 метрро ташкил дода, дарозии матои он 14 ва паҳноияш 7 метр мебошад. дар атрофи ин рамзи давлатӣ майдони васеъ барои баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ фароғатӣ мавҷуд аст. ҳамзамон дар ин ҷо монитори калонҳаҷм барои намоиши наворҳои таблиғотӣ гузошта шудааст. дар майдони назди парчами давлатӣ 5 фаввора ва 2 суҳбаткада бо нақшу нигори миллӣ сохта шуда 140 сутунчароғи равшанидиҳанда ва 40 нишасткурсӣ насб гардидааст. дар баробари дар маркази шаҳри панҷакен бунёд гардидани муқаддасотҳои миллӣ, парчами давлатӣ, нишони давлатӣ ва ҳамзамон муҷассамаи шоҳ исмоилӣ сомонӣ аз тарафи ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди тоҷик илит сохтмон намои бинои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳри панҷакен аз навсозӣ гардид ва ба ҳусни шаҳр зебогии дигар бахшид. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи июни соли 2021 оғоз гардида бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шуд. масоҳати 7500 метри мураббаъ дар ин ҷо сабзкорӣ ва 8500 метри мураббаъ сафолакпӯш гардидааст. бо тарҳи муосир бунёд гардидани майдони рамзи давлатӣ дар маркази шаҳри панҷакент маҳорати баланди сохтмончиёнро бозгӯ мекунад. 12000 бех дарахтони ҳамешасабз ва зиёда аз 20000 бех гулҳои рангоранги мавсимию доимӣ аз ҷумлаи ороишоти дигари майдони парчами давлатӣ мебошад. дар баробари бунёди майдони парчам ва нишони давлатӣ ҳамчунин намои берунии бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр навсозӣ гардид. пешвои миллат ба корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода масъулинро барои минбаъд саҳм гузоштан дар корҳои созандагиву ободонӣ ҳидоят намуданд. сипас пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази шаҳри панҷакент гулгашти исмоилӣ сомониро мавриди истифода қарор доданд. муҷассама дар маркази шаҳр дар шафати парчам ва нишони давлатӣ қомат афрохта аз ҷониби ҳайкалтарош Мансур Ҳоҷибоев бо санъати баланд омода гардидааст. баландии муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Панҷакент бо дар назардошти таҳкурсӣ 12 метрро дар бар гирифта бо сангҳои хорои ватанӣ оро ёфтааст. аз ду паҳлӯи муҷассама ду шер ҳамчун рамзи ҷасорату тавонмандии миллати тоҷик гузошта шудааст. масоҳати умумии замини гулгашти Исмоили Сомонӣ 1550 метри мураббаъро дар бар мегирад. бо шинонидани гулу дарахтони ороишиву сояафкан ва майсазор намудани атрофи муҷассама ба ҳусни ин мавзеъ зебогии хоса зам гардид. фармоишгари иншоот мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва паймонкори он ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди су-3-и шаҳри Панҷакент мебошад. дар назди бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти шаҳри Панҷакент се муқаддасот ба истифода дода шудааст. парчами давлатӣ, нишони давлатӣ ва муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ. дар гирди ин се муқаддасот дарахтон ва чароғонкунӣ ва фаввораҳо баст карда шудааст. ҳамаи ҳамин барои истироҳату фароғати меҳмонони шаҳри Панҷакент ва сокинони он мебошад. бо қомат афрохтани муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ дар маркази шаҳри Панҷакент барои сайругашти сокинон ва меҳмонон боз як мавзеи дилфиреб фароҳам шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти тантанавӣ ҳамзамон нишони давлатиро ифтитоҳ карданд. баландии нишон 23 ва қутраш 2,5 метрро ташкил дода таҳкурсии он бо санги хорои ватанӣ оро ёфтааст. зинапоя ва майдони назди нишони давлатӣ чароғон мебошад. корҳои сохтмонӣ дар майдони ин муқаддасоти давлатӣ моҳи июни соли 2021 бо маблағгузории идораи сохтмон ва меъмории шаҳри Панҷакент аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди су-3-и шаҳри Панҷакент оғоз гардида буд. баъди ифтитоҳи нишони давлатӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нишони қадршиносӣ ба муқаддасоти миллӣ дар зери он гулчанбар гузоштанд.
акнун майдони назди нишони давлатӣ ба як макони зебову назаррабо ва писандидаи сокинону меҳмонони шаҳри бостонии Панҷакен табдил ёфт. Дар атрофи нишон аз тарафи сохтмончиён роҳравҳои тахту ҳамвор сохта шуда, дар ҳудуди боғ чароғҳои рангаи равшанидиҳанда, ниҳолҳои ороишӣ ва гулу буттаҳо шинонида шудааст, ки диққатҷалбкунанда мебошад. ما جوانان زاده استقلالیم که در چنین وطن آباد و زیبا که نام تاجیکستان است آزادانه عمر به سر میبریم. اینجا گلگشت زیبایی می باشد که در چنین مدتی کوتاه ساخته به استفاده قرار داده شده است. ما میتوانیم در اینجا با همراه دوست و رفیق و عائله در وقت معین آمده فراغت و استراحت نماییم. дар шаҳри Панҷакен ба истиқболи сазовори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иншооти таъиноти гуногун сохта мавриди истифода қарор дода мешавад, ки дар баробари ба ҳусни шаҳр афзудани зебоӣ инчунин сатҳу сифати зиндагии сокинон беҳтар мешавад. ифтитоҳи нишони давлатӣ низ аз тадбирҳои созанда дар ин самт ба шумор меравад, ки бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр амалӣ гардид. имрӯз дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Панҷакент асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти тантанавӣ бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47-ро ба номи спитаменро мавриди истифода қарор доданд. бинои нави се ошёнаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 бо маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон бунёд гардида барои 806 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. бинои мактаб бо харҷи беш аз 9 миллиону 202 ҳазор сомонӣ бунёд гардидааст. бинои кӯҳнаи ин муассисаи таълимӣ соли 1966 барои 250 ҷои нишаст дар як баст сохта шуда буд, ки ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ набуд. сохтмони бинои нави мактаби рақами 47 дар шаҳри Панҷакент моҳи январи соли 2020 бо ҷалби меъморону сохтмончиёни маҳаллӣ шурӯъ шуда, он давоми беш аз 2 сол бо тарҳи замонавӣ ва шароити муосири таълимӣ қомат афрохт. пас аз шиносоӣ бо шароити муҳайё гардида дар бинои нави муассисаи таълимӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз хонандагон даъват ба амал оварданд, ки аз имкониятҳои мавҷуда истифода бурда илмҳои замони муосирро омӯзанд, забонҳои хориҷиро аз худ кунанд ва дар оянда чун шахси соҳиб маърифат ба ватану давлат хизмат намоянд. ҳамчунин сарвари давлат омӯзгоронро ба таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи худогоҳиву худшиносӣ, ватанпарастиву ватандӯстӣ ва омӯхтани илмҳои муосир ҳидоят намуданд. имрӯз дар доираи сафари корӣ дар вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хиёбони ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакии шаҳри Панҷакент маркази савдо ва хизматрасонии Убайдуллоро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур аз 9 ошёна иборат буда дар ошёнаҳои болоии он манзилҳои 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ ҷойгир карда шудааст. қабати якуми иншоот коргоҳи дузандагӣ, мағозаи фурӯши либоси мактабӣ ва маҳсули ҳунарҳои мардумиро дар бар мегирад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки маркази савдо ва хизматрасонии Убайдулло бо харҷи беш аз 11 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Асадулло Муродиллоев бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шудааст. дар маҷмӯъ бо мавриди истифода қарор гирифтани маркази савдо ва хизматрасонии Убайдулло дар шаҳри Панҷакент беш аз 100 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2018 оғоз гардида дар рафти бунёди ин бино 60 нафар сокини маҳаллӣ ва меъморон бо кори муваққатӣ таъмин гардиданд. дар коргоҳи дузандагӣ, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз мебошад, 60 чевари маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуданд. модарону хоҳарони ҳунарманд, ки то ин дам фаъолиятро дар хонаҳояшон идома медоданд, аз таъсис ёфтани коргоҳи дузандагӣ бо шароитҳои хуби корӣ изҳори хушҳолӣ намуда ба роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дастгирии доимии занон миннатдорӣ баён карданд. дар коргоҳи дузандагӣ истеҳсоли сару либоси мактабӣ ба роҳ монда шуда, он имкон дорад, ки миқдори муайяни хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Панҷакентро бо сару либоси мактабӣ таъмин намояд. ҳамчунин коргоҳ барои мардону занон ва кӯдакон либосҳои зебову шинам истеҳсол менамояд, ки аз лиҳози сифат рақобатпазир аст. дар ошёнаи якуми иншооти тозабунёд мағозаҳои фурӯши либоси мактабӣ ва дигар маҳсулоти ниёзи мардум фаъолият менамояд.
аз ҷумла маҳсулоти истеҳсол намудаи коргоҳи дозандагӣ дар ҳамин мағоза ба фурӯш бароварда мешавад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Панҷакент қасри варзишии паҳлавонони суғдиро ки аз рӯи лоиҳаи зебою замонавӣ бунёд шудааст мавриди истифода қарор доданд. дар иншооти нави варзишӣ ки дар кӯчаи лоиқ шералии шаҳри Панҷакент аз ҳисоби маблағҳои буҷети вилояти суғд сохта шудааст, 10 сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ шуданд. дар рафтекорҳои сохтмонӣ бошад, дар қасри варзишии паҳлавонони суғдӣ беш аз 60 нафар сокини маҳаллӣ бо корҳои сохтмону васлкунӣ ҷалб гардида, ҳамаи корҳо бо сифати баланд ба анҷом расонида шуд. масоҳати иншоот 960 метри мураббаъ буда толори варзишӣ дорои 300 ҷойи нишаст мебошад. барои истифодаи варзишгарон дар қасри варзишии паҳлавонони суғдӣ ба ғайр аз толорҳои машқу тамрин, ҳуҷраҳои корӣ, хонаи шустушӯй ва либоспӯшии мардонаю занона сохта шудааст. бунёди қасри варзиш бо супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади фароҳам овардани шароити хуби машқу тамрин, эҳёву рушди намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла гӯштини миллӣ, камарбандӣ, дзюдо, гӯштини самбо ва намудҳои дигари варзиши миллӣ ба роҳ монда шудааст. ҳадафи дигари бунёди иншоот оммавигардонии варзишу тарбияи ҷисмонӣ, ҷалби бештари ҷавонону наврасон ба обу тоби бадан мебошад. лоиҳаи иншооти варзишӣ бо дар назардошти унсурҳои меъморӣ, ороиши хосаи замони муосир ва фароҳам овардани шароити меъёрии машғул шудани наврасону ҷавонон ба машқу тамрин, баргузории чорабинию мусобиқаҳои варзишӣ таҳия гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди боздид аз қасри варзишии паҳлавонони суғдӣ ба корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, машғул шудан ба варзишу тарбияи ҷисмониро омили муҳими таъмини солимии ҳар як нафар, омода шудан ба мусобиқаҳои варзишӣ ва ба таври шоиста муаррифӣ кардани давлату миллат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ арзёбӣ намуданд. бинандаҳои азизу гиромӣ, он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд манзури шумо намудем. хайр, саломат бошед.